агентии мубориза бо коррупсияи Қазоқистон рӯзи 12 августи соли 2024 хабар дод ки Ғайрат Содиболди, ҷияни дар вақташ хеле сарватманд ва пурнуфузи президенти собиқи ин кишвар Нурсултон Назарбоев ва афроди ба ӯ алоқаманд дар зарфи 2 соли охир молу мулк ва сарватҳои ғайриқонунии ба даст овардаашон ба маблағи 732.8 миллиард танга ё 1 миллиарду 600 миллион доллар ба давлат баргардонид. агентии зидди коррупсия гуфт аз ин шумор 661.5 миллион доллараш дар хориҷ, аз ҷумла дар Австрия, Лихтенштейн, Имороти Араб, Туркия ва кишварҳои дигар пайдо карда, дар натиҷаи ҳамкории фаъолонаи худи Ғайрат Содиболди дар як муддати кӯтоҳ ба Қазоқистон баргардониданд. агентии зидди коррупсия гуфт ки тафтиши парвандаҳои Ғайрат Содиболдиро дар мавриди дуздии маблағҳои бузург аз ширкатҳои Қазоқ Телеком ва маркази хадамоти нақлиётӣ, шустушӯи пулу молу мулки бо роҳҳои ҷиноятӣ ба даст оварда ва сарпечӣ аз пардози боҷу хироҷи гумрукӣ аз сӯи ширкатҳои зери назорати ӯро пеш мебарад. ин ниҳод ҳамчунин Айҷани Назарбоев тавсиф кард ки дар ҷараёни тафтишот гуноҳи худро пурра ба гардан гирифта ба тафтиши қонуншиканиҳо ва пайдо кардани молу мулк бо роҳҳои ҷиноятӣ ба даст овардаш мусоидат кард. молу мулк ва дороиҳои аз ҷониби Ғайрат Содиболди ва нафарони ӯ баргардонида шуда, аз ҷумла аз биноҳои маъмурӣ, ҳавливу хонаҳо ва мошинҳои гаронбаҳо, самияҳо дар ширкатҳо, роҳҳои оҳан, ороишоту ҷавоҳироти нодир ва маблағҳои пулӣ иборат будааст. ҳамин тавр Ғайрат Содиболди ва афродаш ба давлат 115 адад молу мулк дар Қазоқистон ба маблағи 150.5 миллиард тангаро баргардониданд ки аз ҷумла 73 адад молу мулки ғайриманқул бо шумули 13 авлӣ, 10 бино, 13 қитъаи замин, 4 манзил, 3 иморат, 2 бино бо таваққуфгоҳҳо, 25 дафтари кор ва як сохтмони нотамомро дар бар мегиранд. ҳамчунин Содиболди 209 мошин, 5 техникаи махсус ва 3 квадроциклро ба давлат супоридааст. гуфта мешавад бархи ин молу мулк ба номи дигарон сабт шуда буд. ин ҳама молу мулк қаблан ба иҷора дода шуда ҳар сол ба ҷияни Назарбоев чандин миллиард танга даромад меовард. таъкид шудааст ки яке аз қасрҳои азами пуршукӯҳи Ғайрат Содиболдиро дар деҳаи Барапи ноҳияи Уқмола бо масоҳати 1500 метри мураббаъ ки дар як қитъаи замини масоҳаташ 135 гектар доман густурда буд, ба давлат супоридааст. ин қасрро бо заминаш мақомот ба идораи маорифи шаҳри Остона доданд. агентии мубориза бо коррупсияи Қазоқистон гуфт дигар молу мулки Содиболди мусодирашуда низ бо мақсади иҷтимоӣ истифода хоҳанд шуд. Нурсултон Назарбоев ки ҳоло 84 сол дорад, аз соли 1989 то 2019 дар тӯли 30 сол бар Қазоқистон кишвари аз лиҳози масоҳат, ҳаҷми иқтисод ва захираҳои табиияш аз ҳама бузурги Осиёи марказӣ роҳбарӣ кард. соли 2019 ӯ курсии президентиро расман ба Қосим Жомарт Тоқаев супорид, вале аз паси парда ба унвони пешвои миллат тақрибан тамоми умури калидии давлатро дар дасти худ нигоҳ дошта буд ва Тоқаев бештар нақши як президенти намоиширо иҷро мекард. баъди эътирозҳои хунини моҳи январи соли 2022 Назарбоев аз дасти дарози дахолат ва нуфузи қаблияш бар умури давлатии кишвар маҳрум гардид. ҳамчунин бисёре аз тарафдорону ёрони ӯ ва ҳамин тавр хешовандони наздики Назарбоев мансабу мақомҳои баланд ва тиҷоратҳои бузурги худро аз даст доданд ва бархи онҳо ба мисли Ғайрат Содиболди ҳатто паси панҷара афтоданд.